духтари 23 солаи ин зан 2 ҳафта пеш худро оташ зада ва худкушӣ кардааст. Савринисо, ки аз шавҳари аввалаш бо як фарзанд ҷудо шуда буд, 1 соли пеш бо Солеҳҷон Саидалиев, сокини ноҳияи Дӯстӣ оила барпо кард. Аммо ба нақли ин зан, духтараш дертар огаҳ шуд, ки ин мард зану 2 фарзанд дорад. модар нақл кард, ки духтараш барои кор ба Русия рафта буд ва бо ин мард он ҷо шинос ва баъдан оиладор шуд. баъд аз чанд моҳи зиндагӣ вақте ба Тоҷикистон баргашт, хонаводаи ин мард аз ин издивоҷ бохабар шуданд ва моҷаро низ аз ҳамин ҷо шурӯъ шуд. ҳисор рафтагӣ буд, бозорчаи ҳисор рафт. дар он ҷо ҳами оилаи шавҳараш вайро бо мошин гирд кардагӣ буданд. намедонам чӣ коре кардан накардан, ки шавҳараш бо хуштомонаш овардан, беҳушу беёд овардан. ба хона даровардем, ки баъд аз 5-10 дақиқа ӯ ба ҳуш омаду чиққа баланд дод зада гира кард. вақте дод зада гира кард, мо вая хаб дурондем. чӣ гап гуфтем. гуфт ки вая очаҷон, гуфт Солеҳа гав занем, ки мара сар тия. агар сар натия, гуфт Солеҳ бо авлодош мара мекушанд. гуфт ин зан иддао дорад борҳо шоҳиди он шудааст, ки духтараш аз ҷониби Солеҳҷон Саидалиев озору азият мешуд. ма уже бисёр бад уже фаҳмида будем, ки сахти бад мегирад. даже да телефон хидмам дидагӣ будем, ки амхе заданша да дурин мошин рафт, бача такси мезад, да дурин такси заданша дида будем. чие гуфт, ки амхе ба иншон соз нагирифтан. хаб кун гуфта зада буд. ма дидагӣ будам. ма да онҷо гуфтагӣ будам, ки тарафи он бача, ки даам видеозвонок будем. гуфтам, ки Солеҳам хеле зиндагӣ кунӣ, накун, дар кор нест. зиндагӣ мекунӣ, боғи дил кун, на ин ки доғи дил. ҳодисаи худсӯзӣ ба нақли модар баъд аз он рух додааст, ки дар пайи хунравии зиёд Савринисо тифли 3 моҳаи батнашро аз даст додаву баъди зангҳои ба такрори шавҳараш ба назди ӯ ба ноҳияи Дӯстӣ рафтааст. модар мегӯяд, он рӯз танҳо то нисфи рӯзӣ бо духтараш тамос дошту тамом. баъдаи соатҳои где-то 5 диста буд, ки телефони мада номерои бегона пайдо шудаан гирифт. баъда телефон мегӯянд, ки бухезен тез срочно биёен, ки мақсад ки хоҳартон вазбинай дар ҳами хеле балнисаи ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон гуфтаанд, ки ман дар ҳаёт уҷара дидагӣ набудам. рости гап поам амитит кардаги ина сёмкаш аст, мисол нишон метимтона амхе чихе ки одам мебура, амхе шох даже даҳаншам амхе ранги меги, ки маҷбурӣ куштагӣ буд. даҳаншам хеле каҷала шудагӣ. дар хонаводаи Солеҳҷон Саидалиев, шавҳари Савринисо, ҳодисаро ба хабарнигори радиои Озодӣ шарҳ надоданд. танҳо гуфтанд, писарашон зан ва 2 кӯдак дорад. додситонии ноҳияи Дӯстӣ Солеҳҷон Саидалиеви 29 соларо баъд аз ин ҳодиса боздошт кардааст. як ҳамсоҳбати мо, ки аз ҷараёни тафтиши парванда огоҳ аст, гуфт нисбати Саидалиев бо 2 моддаи кодекси ҷиноӣ ба худкушӣ расондан ва дузанагӣ парванда боз карданд. парванда ҳанӯз ниҳоӣ нашудааст ва гунаҳгории шахсро дар Тоҷикистон танҳо додгоҳ таҳқиқ мекунад. мақомот мегӯянд, ҳодиса дар пайи рашк рух дода, Савринисо бо бензин худашро оташ зада худкушӣ кардааст. ҳарфое, ки модари ӯ бовар надорад ва мегӯяд фишорҳои равонии шавҳару хонаводаи ӯ боиси марги духтараш шуданд. Солеҳам бисёри бадам шубҳам кам мешавад, бисёртар ами ай авлоди занаш шубҳам бисёр мешавад, ай очаи Солеҳу ай хоҳараш. барое ки ман ҳамин суҳбати телефонишона дидагиам, галасавойро кардагиам, гӯш кардагиам. бо даже хоҳари Солеҳ кати вақте духтарчам кати ҷанг дошт, телефона гирифтам, кия ида ту дод мезана. гуфтам алиё. гуфтам багаш гуфт, ки алло, гуфт илоҳи нам, гуфт парвардигор ба ҷои ами бачаи мурдагит, гуфт ҳами беваи духтарат мемурд. дузанагӣ ё чанд ҳамсарӣ дар Тоҷикистон тибқи қонун манъ аст, аммо ҳамоно як падидаи роиҷ мемонад. тибқи омори вазорати адлия соли 2020 до нимаи соли 2022 дар Тоҷикистон 222 нафарро барои издивоҷ бо 2 зан ё ҳатто бештар аз он ҷазо доданд. ҳоло ин модар ҳам мехоҳад омилони марги духтари ҷавонаш муҷозот шаванд.